да октябр дар қасри миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон роҳбарони ҳайатҳои парлумонӣ иштирокдорони конференсияи байналмилалии парлумонӣ бахшида ба сисолагии конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистонро ба ҳузур пазируфтанд д октябр дар қасри миллат президенти ҷмҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон роҳбарони ҳайатҳои парлумонӣ иштирокдорони конференсияи байналмилалии парлумонӣ бахшида ба сисолагии конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистонро ба ҳузур пазируфтанд нахуст сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон роҳбарони ҳайатҳои парлумониро ба тоҷикистон хайрамақдам гуфтанд президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар мулоқот оид ба қабули санади муҳиму тақдирсоз конститутсия ва нақши он дар рушди парламентаризми давлати соҳибистиқлоли тоҷикистон суханронӣ намуданд پیشوای ملت قبول کنستیتوسیا را یکی از قدم های اولین و استوار جامعه ما در راه اصلاحات سیاسی و تحکیم استقلالت دولتی تاجکستان نامیدند. ذکر گردید که در سالهای اولی بعد از آوردن استقلال کشور ما با مشکلات عظیم سیاسی، اجتماعی و اقتصادی و جنگ تحمیلی شهروندی روبرو شد. در چنین شرایط مرکب اجلاسیه تاریخی 16 شورای عالی که رابطه نوی کشور را انتخاب نمود، ба ваҳдати миллӣ асос гузошта роҳро ба сӯи ҳаёти осоишта барқарорсозии сохти конститутсионӣ ва қонуният дар кишвари мо боз намуд таъкид намудан сарвари давлат таъкид шуд ки конститутсияи нави аз тариқи райпурсии умуми халқи қабулшуда тоҷикистонро ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ба сифати давлати мустақил демократӣ ҳуқуқбунёд дунявӣ ва ягона муаррифӣ кард президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон нақши конститутсияи навро дар барпосозӣ ва рушди низоми комилан нави парламентаризми миллӣ муҳим арзёбӣ намуданд гуфта шуд ки парлумони тоҷикистон ба ҳамаи талаботи парламентаризми байналмилалӣ ҷавобгӯ буда дар арсаи байналмилали фаъолона баромад мекунад ва пайваста робитаҳоро бо парлумонҳои кишварҳои дигар مستحکم می نماید اشتراک دارون ملاقات مراجعت کرده پیشوای ملت محترم امام علی رحمان ایثار داشتند که کشورهای شما نیز در صف شریکان نزدیک با اعتماد و با بخش ما قرار دارند ضمن سخنرانی سرور دولت محترم امام علی رحمان همچنین اوید با جنبه های مهمی همکاری کشورها از قبیل رابطه های بشری در اساس عمومیت فرهنگی و تاریخی андешаронӣ намуданд таъкид карда шуд ки мақомоти қонунгузори кишварҳои мо метавонанд барои инкишофи созандаи ин раванд мусоидати ҷиддӣ намоянд сарвари давлат иброз доштанд ки тавассути гурӯҳҳои дустии парлумонӣ имрӯз тоҷикистон бо зиёда аз ҳаштод парлумони кишварҳои хориҷӣ ва созмонҳои байналмилалии парлумонӣ робита барқарор намуда онҳоро рушд дода истодааст аснои суханронӣ ба ҳамкории парлумонҳо дар доираи ниҳодҳои байналмилалию минтақавӣ таваҷҷуҳ зоҳир намуданд дар робита ба вазъи мураккаби ҷомеаи ҷаҳонӣ президенти кишвар ҳамкории зишдро барои ҳифзу таҳкими сулҳу субот ва таъмини некуаҳволии мардумони кишварҳои мо зарур шумурданд дар фароварди сухан сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо итминон изҳор доштанд ки чорабиниҳои имрӯза барои муайян кардани уфуқҳои нави шарикии васеи кишварҳо хидмат хоҳад намуд